интернети Сатурн онлайн дар шаҳри Душанбе, Кулоб, Турсунзода ва Хуҷанд дастрас аст. Нархҳои интернети мо аз 60 сомонӣ оғоз мешавад. Интернети бемаҳдуд аз 512 килобит то 3 мегабит кор мекунад ва интернети бо маҳдуд аз 5 мегабит то 10 мегабит. Филмҳо ва бозиҳои нав дар сомонаи расмии мо ройгон мебошад. Аз хона набаромада пайваст шав. Телефонҳо барои тамос 907 50 44 32 ва 937 87 87 37. Сатурн онлайн, интернети бои. Алёк. Салом алейкум бародарон ва тамошобинони гиромӣ. Реп ҳафта маҳкам шида буд ва як хабари хуш мем бори ҳафта ра ҳуй кадем. Чхе уиш кадем мобилни приложение хушид, кадоме ра ки интересняй да Google Play ё ки App Store чип насин Rap TJ ҳамаш я ҷоя Rap TJ я ҷоя то ҷо бояд дига меброя хуҷандияи чорух TJ ха капа дуд кагетул просто вақт на всем барои тракор борта алкадан значок Rap TJ медони сирха амвай бдроин скачаш ки да Android 20 мегабайт да iPhone 18 мегабайт ва даҳомҷа уже мебинем ки мо предложениро ҳаракат кунем ва динамо 21 та ошибка дига шаёфтум бо разработчик дар рӯи кам ки ёра спрайт ки ва насиб кардам ша баим дурӯза да спрайт мекунам ва аякми июн боша репафтара ба мобилни приложение мекунем ки накрутка дига худоро шукр аз байн бурда мешавад ва приложение мо дауҷа ҳар хел чиза ко дора мисол ту приложениро агар ки скачат кардӣ ту бояд дар дуруни приложение хта регистрация кунӣ барои чӣ барои ки приложение именно телефони тара зафиксировад мекуна ва ту регистрация мекуни ва он пароль логин дори да дига чизаа шига наметуни фақат дар дуруни он приложение ва дауҷа бо ту метуни ид ба ид гап занин бо дауҷа трек да ба ид када метуни ва сари ҳар я лайке ки ту мемуни дах дирам ба фикрум хайоли фикр мекунем я дирам ай дах дирам ай кор мекуни ту хид кеса лайка мемуни сум кор мекуни ва дауҷа бо сума чихе снимат мекуни дауҷа асе вақте ки вывести дауҷа калача да меҷиқи профилда вывести денги мекуни ва дауҷа карта доша боши рақами картата менависи телефон бо фора телефон киви кашлок боша киви кашлок дауҷа запрос мети ва мо мебинем ҳаму сумта да ҳаму способи гуфтагит рои мекунем окей иш ба фикрм уже ҳама да важни нестай определенни одамо да важниай ва реп ҳафтае ки мо гуфтем ку машҳури ҳафта ва мо уже интихоб кардем то 5 треке ки ҳами ҳафта трекҳои машҳур ҳисоб шуданд аз тарафи ба фикри мо ва якум ҷо 500 дуюм 400 сеюм 300 чорум 200 панҷум 100 сомонӣ мегиранд ки буд якум ҷо ира охирда мефаҳмин ва оз савр мекунем ай панҷум ҷо ҷои панҷума кома hp ва дали ки гирифт 100 гули рос бо треки 100 гули рос ва 21 бал хати мо 21 бал додем ҳами трекда яъне кома hp ва далик треки 100 гули ростон ништяк буд ай байни 68 трек ва чӣ правила дорай чӣ фақат рӯзи душанбе трекҳои фақат рӯзи душанберо мо интихоб мекунем мисол агар ту рӯз сешанбе да байд карда бошӣ уже ҳисоб нест кома hk ва далик 100 гули ростон 21 бал гирифтан бениҳоят хуб маладес ребята 100 сомонӣ кор кин марҳамат кунен офиси мо биёни аз сиёмкачатон кунему 100 сумара буҷиқемтон ки сарпарасти мо як эксперт амира гуфтагие ки бачаако да бутен ҷои чорума гирифт фристайлер рэпер нигер шнапс бо треки раҳмат барои дастгирӣ ки 22 бал гирифт марҳамат брат 200 сумата биё офис биги суҳбат кунем пеши камерада ки сарпарасти мо ам хели правило дорад ки як эксперт гуфтагие ки ам хели кору бор кунем суҳбат кунем комментарш да комментараш мегум сукаш да комментария ҳаму да буҷиқем што бихоем ки ҳами хели барномоз ё чава ҷои сеюм ҷо дазл ва кэш номи трек ҷудои ту хости и трек 23 бал гирифт кэш малад дец дазл қанта буза муборак шава туи муборак брат ҷудои ту хости номи трек 300 сума кор кин марҳамат кин офис бин хай ам гап чап мешава ҷои дуюм нигер батлер
آدمی که نطق تر تلفظی گپوش به نهایت چوتکی و ژوسکیان کارلئون بوترکی نسپات 28 بال گرفتگی و جوی دیما گرفتگی موژیک بیا 400 بگی انا که بگذاریم با جوی یکم جوی یکم های افتا با گفتی شما کی گرفت همی تر که خونه گه بگی بشکن سیگاره تو ما بعد بگو که من نمار دارم خیلی بود یعنی زپر با ترکی ملامان 29 بال برات جو یکم های خده چید ترک چد ریالن کروتوی های قانت بزه بیو برات صحبت میکنیم و اگر که شما بخواین که ما خدمون رپفتر رو بیرات کنیم لایک مونین سیلکه ای که در کامنتاری پریکریپی چی دیگه ای همو در بجقین و همی ویدیو را پدیلیت سکنین که در دیگرو که شتو به پراسموتر بگیره و ما بفاهم که ها شما خواهش دارین که ما خدمون رو انتخاب کنیم اگر که پراسموتری ساز نگیره رپفته پریلاشین در پلیبون میگذاره و دیگیم رپفته تشکیل کرده نمیشود سلامت باشین ای بود ترکوی مشهوری ای افتا که غولی بش زپرشید تبریک میکنیم.